салом алайкум дӯстон. Чӣ гуна фаҳмем ки шоти симкарта бучида дар ҳолате ки ами зашрон канал баъзе ужра кодирони канал мега мо медурем меню бародаро сни бар мерем сетеви плата файл да медураем конфигурация да оке мекунем бародаро дар ами ҳолате ки ами IPO яъне рақамо набоша ами хел 00 боша дар ами ҳолатҳо бародаро ҳисоби шоти симкарта бучида беҳуда пакетҳоро нагор накунем. баъзеҳо фикр мекунанд ки ай би пакетай хеле ухел бародаро дар ами ҳолате ки ами рақамо 0 боша 0 боша дар ами ҳолатҳо бародаро сифр мегӯянд. Сифр ки боша дар ами ҳолат бародаро ҳисоби симкарта мешавад. ё шод надора ё симкарта кор накарда истодааст. дар ами ҳолат бародаро ҳисоби симкарта мешавад. ягон майда алохун нашен. дар ами ҳолат ки дидем 00 боша бародаро дар ами ҳолат ҳисоби симкарта мешавад. ин бо чӣ гуна фаҳмем ҷои симкарта кор накарда истодааст. боқӣ дар панаҳ Аллоҳ бошед.